омӯзгор ҳам тарбият ҳам ай омӯзгор сар мешавад. Мегӯянд ки ҳаққи устод аз падар беш аст. Аё устод ҳазор аҳсан баномад, ба он заҳмат, ба он лутфу каромат. Намегарди фаромӯш аз дили ман, ҳамеша сажда меорам ба номат. Амин муаллими математикамо бисёр муаллими сахт буд, хел талаботаш бисёр вазбин буд. Мо дар хотирам аст ки синфи 8 мехондем, соати 5 сар мехистем, мактаб мерафтем, таи дари муаллимда ба навбат меистодем, очират меистодем ки ҳамун китобе ки иловагӣ медод беғайр аз ҳамун китоби мактабӣ ҳамуна тайёр карда ва асосан ҷада мисолое ки барои донишгоҳе ки дар донишгоҳ мехонанд барои ҳамон буд. Хол мекардем ҳамин мода чӣ дар кор? Мо мактаб мехонем, ин барои одамое ки мисол дохил мешаванд ягон донишгоҳ ба. Лекин баъд дар донишгоҳ дохил шуданда мо ба хеле ҳамин чиз дар кор шуд. Беҳад ман розӣ ҳастам ки ба маро ҳам хел омӯзонданд ва ҳозир ман кор мекунам ва розӣ ҳастам аз дониши гирифтагӣ аст. беҳад ташаккур мегӯям ба вайон. муаллим ба ман медиҳад дониш, зину ба дасти ман китоби хониш. бигзор ҳама вақт сиҳату саломат бошанд ва ҳама вақт донишҷӯёни худшонро ҳама вақт ба роҳи рост ҳидоят кунанд. маошон пасти бадай меҳнатшон бисёр айне ки маошонда намеарзад. Ина ман худам омӯзгор тайёр вай буд кардагиам, не ки ами вайм қатӣ кор накардистам. Барои чӣ ки ами вай несайда қадр надора омӯзгор. тарзи дарсӣ пешина ҳаст, ҳозир аллакай иваз шудагӣ ҳама чи нав шудагӣ ҳамина камтар тағйир кардан дар кор баъд ҳамаш хуб мешавад. Маълимо бояд ҳамқадами замона шаванд. Мисол технология пеш рафтагӣ мумкин ҳамун китоба электронӣ кунанд шавқовар мешавад. Мисол кӯдакода ҳозир шавқовар нест ҳамун чизе ки пешина истифода бурда. چه خیلی که ما هم پیشی مثال پیشو میبردن پیشی ملا درس میدادن ما بازی همین فرزندمون هم کم بهش درس میدن یا علم یاد میگیرن یا نباشن چه خیلی درس میگیرن همین دنیا که نقض درسشون تا نمیخیر